ихтирооту кашфиёт, мубориза баҳри озодӣ, офаридани асарҳои ҷаҳониву нотакрор, сиёсатмадорони бузург, шахсиятҳое ки дунёро тағйир доданд. Ҳамаи ин дар барномаи кори оғоз карда, аммо анҷом наёфта, талош барои ҳаёт, барои зиндагии орому бенуқс, мубориза барои озодии ватан, миллат ва ҳамзабонони худ, сиёсатмадор, варзишгар ва аз ҳама муҳим марди ҳақиқӣ. ин ҳама дар ниҳоди як инсоне ки аз дигарон ба куллӣ фарқ дошт. ӯро шери панҷшер мегуфтанд. аҳмадшоҳи Масъуд. қаҳрамони миллии Афғонистон, вазири мудофиа, абармарди бузурги дунё Аҳмадшоҳи Масъуд 1 сентябри соли 1953 дар деҳаи ҷангалаки тоҷикнишин ҷануби Кобул дар оилаи полковник Дӯстмуҳаммадхон таваллуд шудааст. таҳсилашро дар лисеи Истиқлоли Кобул гузаронида баъди хатми лисей соли 1973 ба донишкадаи политехникии Кобул дохил мешавад. соли 1970 дар синни 17-солагӣ лақаби Масъудро мегирад, ки маънои хушбахтро дорад. дар замони тазоҳурот ба шаҳри пешовари Покистон ҳиҷрат мекунад ва ҳамин вақт ба дастаи мухолифи ҳукумат, ки сардории онро Бурҳониддин Раббонӣ ба оҳда дошт, мепайвандад. соли 1975 Масъуд дар яке аз тазоҳуротҳои зидди диктатураи Шоҳ Довуд ширкат меварзад. Масъуд дарси ҳарбиро дар давлатҳои Либия ва Ироқ омӯхтааст. ӯ бо ҳамагон бо лаби пур аз ханда ва чеҳраи кушода дар чӣ гуна мавзӯе ки набошад суҳбат мекард. ӯ ба ҳамсафонаш мегуфт: агар ба шумо мушкилие пеш ояд, рӯҳафтода нашавед ва ба худ бигӯед: ман пуртоқатам ва ҳама гуна мушкилиро бартараф карда метавонам. Аҳмадшоҳи Масъуд варзиши футбол, волейбол, таеквондо, тирандозӣ ва хусусан шиновариро дӯст медошт. ба ин марди хоксор аммо ғайриоддӣ таомҳои шӯрбо ва ширчой писанд буд. аҳмадшоҳ соли 1988 бо яке аз духтарони дӯсти наздикаш оиладор шуда соҳиби 6 фарзанд мебошад. командири афғон аз соли 1980 оғоз карда ба муқобили армияи сурх муборизаи шадид бурдааст. теъдоди тарафдорону сарбозони ӯ рӯз аз рӯз меафзод. масалан, соли 1980 теъдоди сарбозонаш 1000 нафар, соли 1981 2200 нафар, 1984 5000 нафар, 1989 13000 нафар ва соли 1996 60000 нафар дар ихтиёри ӯ буд. марди мубориз дар беамонтарин набардҳо. ӯ озодии на танҳо миллати худ, балки озодии тамоми инсониятро новобаста аз мансубияташ мехост. аҳмадшоҳ намехост ки давлатҳои хурд тобеи кишварҳои ишғолгар бошанд. биноан мубориза бурд то он даме ки ҷон дар тан дошт. мувофиқи сарчашмаҳо, Масъуд методҳои қадимаи мардуми Форсро истифода бурда ҳамзамон аз Мао Цзедун ва Че Гевара пайравӣ кардааст. ин марди наҷиб бо забонҳои дарӣ, пашту, фаронсавӣ ва арабӣ ҳарф зада метавонист. хӯрданро бениҳоят дӯст медошт, аммо кам мехӯрд. ӯ бештар себ ва нокро меписандид. Масъуд чойи кабуд нӯшида мегуфт ки ин чой барои мардони ҳақиқист. тозагиро дӯст медошт, либосҳои аҷибе дошт, куртаи сафед ва кӯлоҳи ғайриоддиаш, нигоҳи дурбинаш, забони хушгӯю дили покаш аз дигарон фарқ мекард. бо ҳама як хел суҳбат дошт, ҳеҷ гоҳ хоҳони ҷангу хунрезӣ набуд, ҳатто бо рақибонаш хуш муомила мекард, аммо ба хотири барпокунии адолат ба ҳама кор қодир буд. аҳмадшоҳ аз тарафи номардон кушта шуда, аммо ӯ фавтидаи зиндатар аз зиндаҳост.
همه جا شعر است. خواندش؟ نمی‌دونم. نه؟ نی. شکسته با چیشه اش. میره دو دفعه خواند قماندان صاحب شنیده. برای ما چون نشنیدی؟ من مضمون نمیشه. شب است و چشم ما همه چو چشم انتظارها. فهمیدی؟ تو معنای چی فهم ملاسه؟ شب است و چشم ما همه چو چشم انتظارها. ستاره می کند به شب یگان یگان شمارها. فهمیدی معنایشه؟ فهمیدم. طرف چی که سر میکنه شمار چی که اصل مطلبش چیست؟ شمار کرده میریم ستاره را. نه. ستاره می کند به شب یگان یگان شمارها. ز اشک شسته دامنم ز آه پر ز سوز و درد. نشسته بسترم چنین به دامن شرارها. خزف گوهر شود اگر به آب همتم رسد. چو باغ پردره که در حلول نوبهارها. اینمی وقتی که میگه که چیز است چنم داره امی قطره باران برده درون صدف به گوهر تبدیل میشه. میگه همت من قدر بلند است که اگه می خزف یک چیزی به مقدارم به همت من نزدیک شود مثل عزیز که آمو گوهر میشه. یعنی من قدر آدم با همت هستم که دیگه با وجود قدر غم ها و ایدگاه هر چی که غم است با ما ذوق تاثیر نداره. مثل چی واره؟ چو باغ پردره که در حلول نوبهارها. 9 سپتامبر سال 2001 خبر ناخوش توسط رادیو و تلویزیون صدا داد. دو ابرسیو پیش آفتابی که تمام دنیا رو روشن میکرد گرفت. یعنی دو شخصی که خود را همچون ژورنالیست معرفی کردند هنگام صحبت با احمدشاه مسعود به نیت بدی خویش رسیدند. خود و ابرمرد بزرگ تاریخ را ترکاندند. هرچند امروز جسم احمدشاه مسعود در بین ما نیست، اما کار او و نام بزرگ او از خاطر انسانیت فراموش نخواهد شد.